تو بروده ده تو برونه گویم мунис аниса гулдонро кӣ шикаст? ин чӣ хел рафтор аст? нағзбозӣ карда ҳам наметавонед? беҳтараш равед китоб хонед. кӯдак бояд ба ҳаловат ва ҳавасмандӣ ба китобхонӣ ҷалб карда шавад. аз ин ро китобхониро ҳамчун ҷазо ба кӯдак раво набинед. ба кӯдакро зери фишор ба хондан маҷбур накунед. ин гуна муносибат майлу рағбати кӯдакро ба хониш гум мекунонад. ба нисбат ба хондан ҳисси бадбинӣ пайдо менамояд. муҳим он аст ки хониш дар муҳити дӯстона ва озод сурат гирад.